салому дуруди бе поён дӯстони азизи ман. Одатан дар ин канал мо дар ҳар видео атрофи як мавзӯъ гап мезадем, аммо аз сабаби хело ҳам ҷолиб будани хабарҳои футболии охирон тасмим гирифтем ки онҳоро пешкаши шумо гардонем. ҳамлагари Челсиро дар тамрини даста як мухлис шарманда кард. Трансферҳои расмии як рӯзи охир кадом бозингарон расман дастаи худро иваз карданд? УЕФА метавонад сабаби он гардад ки Месси туби тиллоиро ба даст наорад. Ин ҳодиса чӣ гуна рух медиҳад? Ба ин саволҳо дар барномаи имрӯза ҷавоб пайдо хоҳед кард. биёед баҳри ҷолиб шудани барнома ман ба шумо як саволи хело мушкил медиҳам. Саволро бо диққат гӯш кунед. Дар полуфинали яке аз мусобиқаҳои машҳур ҳисоби бозӣ байни дастаҳо 1-1 ба анҷом расид ва барои муайян кардани ғолиб довари бозӣ тангаро партофт, яъне Орел Ирешкаро истифода кард. Тақдири бозиро танга ҳал кард. Ин бозӣ кадом сол дар кадом мусобиқа ва байни кадом дастаҳо буд? Касе ки аввалин шуда ҷавоби дуруст медиҳад ба ҳисобаш 20 сомонӣ мегузаронам. Баъди ҷавобро навиштан ҳатман дар охир рақамҳоятонро нависед. Акнун мегузарем ба хабарҳо. Як мухлиси Челси дар майдон рӯйрост аз Вернер талаб кардааст ки Челсиро тарк кунад. ҳамлагари олмонӣ дар ҳайати дастаи лондонӣ начандон хуб ҳунарнамоӣ мекунад ва интизориҳои мухлисонро қонеъ накард. дар мавсими гузашта ӯ ҳамагӣ 12 гол зад ва ин дар муқоиса аз шумораи голҳояш дар Лейпсиг хело ночиз аст. Аммо гап не дар шумораи голҳо, балки дар он аст ки чӣ тавр Вернер имкониятҳои сершумори голзаниро истифода карда наметавонад. Ягона дастоварде ки Вернер давоми як сол дар Челси ба даст овард, ин нақши асосӣ дар масхараи ҳамаи мухлисони футбол аст. Вақте роҳбарияти лондониҳо бо ӯ шартнома бастанд, аниқ чунинашро интизор набуданд. баъзе аз мухлисон бошанд дигар ӯро чашми дидан надоранд ва мехоҳанд ки тимо аз даста равад. яке аз мухлисон рӯйрост назди ҳама бозингарони Челси дарди дилашро гуфт. якчанд рӯз пеш дастаи лондонӣ дар Стенфорд Бриҷ тамрини озод гузаронд ки дар он мухлисон иштирок карданд. байни мухлисон ҳамчунин саволу ҷавоб гузаронда шуд. ба одамон дар майдон микрофон дода мешуд то фикрҳояшонро баён кунанд. навбат ба яке аз мухлис расид ва ӯ микрофонро гирифта ба Вернер муроҷиат кард ва чунин гуфт: "Get out Werner of the club." тарҷумааш чунин мешавад: Вернер аз даста даф шав. ин сухани мухлис дар майдон ҳамаро ба ҳайрат овард ва якчанд мухлисони дигари даста амали ӯро қабул накарда аз майдон пешаш карданд. бечораи Вернер ба ин суханон ҳеҷ чиз нагуфт ва хомӯширо риоя кард. беҳтар мешуд ки он мухлис Вернерро як шапалоқи обдор мезаду ин суханҳояшро намегуфт. бо ман розиед? дӯстони азиз, қариб ҳамаи топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ оғоз гардиданд ва моро рақобатҳои бениҳоят ҷолиб интизор аст. аллакай ҳамеша мо метавонем шоҳиби якчанд топ рақобатҳо гардем. барои боз ҳам шавқовар кардани тамошои онҳо метавонед ба дӯстони мо аз 1x муроҷиат кунед. онҷо ба ҳамаи рақобатҳо коэффициентҳои баланд ва ҳама обуначиёни навро бо промокоди Touchwood то $100 бонус интизор аст. имкониятро аз даст надиҳед. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. дар ин канал кӯшиш мекунем ки то оиди овузҳои трансферие ки нашриҳои на он қадар боваринок хабар медиҳанд нақл накунем. бинобар ин айни ҳол оиди трансферҳои расмӣ гап мезанем. нимҳимоятгари Реал Мадрид Мартин Эдегор расман футболбози Арсенал шуд. дастаи лондонӣ барои нимҳимоятгари норвегӣ бегона нест, зеро мавсими гузашта ин ҷо ӯ ҳамчун иҷора бозӣ мекард. маҳз ҳунарнамоии ӯ дар он давра диққати Микел Артетаро ҷалб карду акнун ӯ ба қароре омад ки Мартинро пурра бихарад. нархи трансфер 35 миллион евро ташкил мекунад. шартнома то соли 2026 амал хоҳад кард. трансфери хуб, ҳар ду тарафу фоида карданд. Артета футболбози даркорӣ ва аз санҷиш гузаштаро харидорӣ кард. ана Реал бошад аз бозингари нолозимаш халос шуду дар вақти кризи 35 миллион евро даромад кард. дирӯз мо боз шоҳиди якчанд трансферҳои дигар шудем. аз ҷумла Педро Бепул аз Рома ба Латсио гузариш кард. ӯ бо ин даста то соли 2023 шартнома баст. боз як собиқ футболбози Барса дастаашро иваз намуд. Алеш Видал ки дар Севиля бозӣ мекард, дирӯз расман ба дастаи Каталонӣ баргашт. ростӣ на ба Барселона, балки ба Испаньол. шартномаи ӯ ҳам то соли 2023 амал хоҳад кард. ино буданд трансферҳои расмии 24 соати охир. аз пӯшиши УЕФА Месси метавонад аз суби тиллоӣ маҳрум шавад. барои чӣ? ҳоло мефаҳмонам. дирӯз ин ташкилот сегонаи номзадонро барои ҷоизаи беҳтарин футболбози сол пешниҳод кард ки ҳар сеи онҳо нимҳимоятгарон мебошанд: Жоржиньо, Нголо Канте ва Кевин Де Брюйне. ҳамин тавр ба қатори се номзадони асосӣ барои Лео Месси ки ба ПСЖ гузариш кард ва Криштиану Роналдо аз Ювентус ҷои холӣ пайдо нашуд. онҳо дар овоздии ҷойҳои чорум ва нуҳумро ишғол карданд. Криштиану Роналдо дар мавсими гузашта дар ҳайати Ювентус хуб
бозӣ кард, аммо дар рақобатҳои муҳим дасташ натавонист муваффақ шавад ва дар чемпионати Италия ҷойи чорумро ишғол кард. Дар Евро ҳам дастаи Роналду он қадар муваффақ набуд, ҳарчанд ки Криштиану беҳтарин бомбардири ин мусобиқа дониста шуд. Ҳамин тавр Роналду дар ҷойи нуҳум қарор гирифт. Ҳолати Месси беҳтар аст, ӯ дар ҷойи чорум аст. Ҳамлагари аргентинӣ ҳам мисли рақиби асосияш Роналду дар дастаи худ, яъне Барселона мавсими начандон хубро сипарӣ кард, вале тобистон бо мунтахабаш дар Копа Америка ғолиб шуд. Ин чемпионӣ ба ӯ имкон дод ки дар рӯйхати фаворитҳои туби тиллоӣ дар ҷойи якум қарор гирад. Аммо акнун аз пушти УЕФА ӯ метавонад аз ин ҷоизаи бонуфуз ки метавонист барояш ҳафтум бошад, шояд маҳрум гардад. Барои чӣ? То ҳол яъне ягон маротиба дар таърихи футбол бозингаре ки ба сегонаи номзадони беҳтарин футболбози сол аз УЕФА шомил намешуданд, туби тиллоиро ба даст намеоварданд. Имсол ҳам чунин аст. Рости мавсими гузашта Месси ва Криштиану ба қатори се номзадони асосии ҷоизаи УЕФА дохил нашуданд, вале туби тиллоӣ ҳам супорида нашуда буд. Албатта фаворит барои ҷоизаи беҳтарин футболбози сол аз УЕФА Нголо Канте аст. Агар ӯ ин ҷоизаро ба даст орад, пас дар рӯйхати фаворитҳои туби тиллоӣ ҳам мавқеаш беҳтар мешавад. Дар ҳоли ҳозир рӯйхати фаворитҳои туби тиллоӣ бетағйир мондааст, яъне ҳоло ҳам Лео Месси дар ҷойи аввал мебошад, аммо пас аз супоридани ҷоизаи беҳтарин футболбози сол аз УЕФА мавқеҳо шояд иваз шаванд. Ба фикри шумо ҷоизаи УЕФА ба туби тиллоӣ таъсир мерасонад ё не? Ва умуман ба ақидаи шумо арзандаи туби тиллоӣ кист? Лео Месси ва ё Нголо Канте? Ҳатман дар комментария нависед. Бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Фут бародарон ва ровии ҳамешагӣ ён Беҳрӯз Артеков. Умедворам ки эҷодкориҳои мо ба шумо писанд омада истоданд ва аллакай ба канал обуна шуда лайки қиматбои худро гузоштед. Хайр, то барномаҳои оянда.